18 октябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бозии даври ниҳоии ҷоми Тоҷикистон 2020 байни дастаҳои Равшани Кӯлоб ва Хатлони шаҳри Бухтар баргузор шуд. Вохӯрии дастаҳо бо натиҷаи 1-0 ба суди дастаи Равшан хотима ёфт. Ягона голи ин майдондориро Далершо Муродов дар дақиқаи 67 аз зарбаи ҷаримавии 11 метра ба нишон расонид. Ҳамин тавр ин бошгоҳи шаҳри Кӯлоб барандаи ҷоми кишвар дар соли 2020 гардид. ёдовар мешавем ки Равшан то роҳ ёфтан ба бозии ниҳоӣ дар марҳилаҳои гуногуни ин мусобиқа бар дастаҳои Ҳулбук, Паншер, Истиқлол ва Регартада зафар ёфт. Қаблан Равшан 3 маротиба ба бозии финалӣ барои ҷоми Тоҷикистон роҳ ёфта, ҳамагӣ 1 маротиба соли 1994 онро ба даст овардааст. Дар он сол Равшан дар бозии ниҳоӣ дастаи Шодмони Ҳисорро бо ҳисоби 2-1 мағлуб сохта буд. Хатлон бошад, дар таърихи фаъолияти худ 4 маротиба ба бозии ниҳоии ҷоми Тоҷикистон баромада, 2 маротиба дар солҳои 1997 ва 2003 онро ба даст овардааст. Дар маросими ҷоизасупории мусобиқа муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, қаҳрамони бозиҳои Олимпии Рио-де-Жанейро Дилшод Назаров, ноибони президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷуразода ва Алишер Урунов ва дигар меҳмонони фахрӣ ширкат намуда, ба ғолибон дар як фазои тантанавӣ ҷомро тақдим намуданд. ба тиме ки маротибаи дуюм дар таърихи ҳоят натиҷа дод ва онҳо баъд аз он ки дар лигаи якум бо сари баланд арзанда бозӣ карданд, ҳамчунин дар ҷоми Тоҷикистон чихел ки мо ваъда кардем чира ҷома ба мардими Кӯлоб меорем. Чихел ки дар пресс-конференс ма гуфтем ки ҳамин куб иншоалло худо хоҳад Кӯлоб мерава. раҳмат ба бачаҳо ки бисёр заҳмати калон кашиданд, заҳмат кашиданд. ҳазор раҳмат ба бачаҳо. аввал ба бачаҳо раҳмат. бемухлисӣ эҳсос намешавад? ака бемухлисӣ футбол нест. мо худоро зора мекунем тез ҳамин ба бои аср дур шаву тезтар мо ба мухлисонмо шодӣ хусандӣ кунем.